салом алейкум. ман ҳуқуқшинос Ибронова дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шаҳрвандон аз соли 1995 ва соли 2016 таҳти рақами 7 ба шумо ҳамчун вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ширин Амонова муроҷиат мекунам. муроҷиати ман ҳамин аст ки ман ҳамчун зан модар ҳуқуқшинос ба шумо гуфтаниям ки зиёд саволҳо аз муҳоҷирон ба ман дода мешавад ва ман дар канали ютубам фақат видеоҳое мемонам ки бар манфиати муҳоҷироне ки дар Русия зиндагонӣ доранд. Дар асоси қонунан ин видеоҳои ман то ки дастгирие ба муҳоҷирон шавад. ва ман ҳаминро гуфтаниям ки айни ҳол ҳамагон медонем ки дар Русия муҳоҷирони зиёди мо нелегал яъне беҳуҷҷат зиндагонӣ доранд, кор ва фаъолият доранд. ва ғайри ин ҳамин фармони 274 ки аз тарафи президенти Русия бароварда шуда буд аз моҳи март то моҳи июни 2021 тамдид шуд, оиди буд боши шаҳрвандони хориҷӣ. аммо ҳаминро гуфтаниям ки аз июни 2020 аксарияти муҳоҷирон патент карданд ва зиёди онҳо шароит надоштанд патент кунанд. шароити вазнин доштанд, сабаб бемории коронавирус буд. аксарияти ҳамватанони мо бемори вазнин буданд, кор надоштанд, ҷои кор надоштанд ва зиёди онҳо дар ҳамин ҷо яъне ки бо сабаби бемории коронавирус ҷон ба ҳақ супурданд ва зери хоки Русия шуданд. ҳамагон инро медонем. ғайри ин ҳаминро гуфтаниям ки аз тарафи мақомоти вазорати корҳои дохилии Русия яъне МВД аз шӯъбаҳои дахлдораш ва аз тарафи Калашников ки дар Госдума ӯ ба корҳои муҳоҷирон ва шаҳрвандони хориҷӣ яъне ки дахолат дорад, ӯ пешниҳод шуд ба роҳбари давлати Русия ки чӣ мешуд ки афви умум эълон шавад нисбати шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия, чунки зиёд шаҳрвандони хориҷӣ нелегал на беҳуҷҷат зиндагонӣ доранд. ҳамин пешниҳод шуд оиди амнистия аф, аммо то ҳозир муҳоҷирон ва шаҳрвандони хориҷӣ интизоранд, то ҳозир ягон навигарӣ нест оиди ин. ва ғайри ин хуб медонем ки шумо низ гуфтугӯ доштед бо сафири Русия дар Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ғайри ин муҳоҷирон интизор ҳастанд ки ягон навигарӣ то моҳи июн 2021 мешудагист, чунки онҳо айни ҳол ҳуҷҷат надоранд ва ғайриқонунӣ зиндагонӣ доранд. ҳамагон медонем ки роҳбарияти Татаристон ва роҳбарияти палатаи савдои Федератсияи Русия ба президенти Русия пешниҳод карданд ки ниёз ба муҳоҷирон доранд. хуб мешуд сарҳадҳо кушода мешуданд ва муҳоҷирон меомаданд. аммо айни ҳол сарҳадҳо медонед ки қонунан маҳкам ҳастанд ва ғайри ин зиёд ширкатҳо ниёз ба муҳоҷирон доранд ва давлатҳои СНГ инро медонанд. мумкин ки онҳо сари вақт шартномаҳои давлатӣ мебанданд ва ба ҷойҳои кори сафарбар мешаванд ҳамон шаҳрвандони онҳо ки чӣ дар Русия ҳастанд, чӣ аз давлатҳои дигар меоянд. хуб мешуд ки сари вақт нисбати ҳамин муҳоҷирони мо масъалаҳои асосиро бо пешниҳоди шумо ки вазири меҳнат ва муҳоҷират ҳастед ба роҳбари давлат, президенти кишвар яъне Эмомалӣ Раҳмон, якҷоягӣ президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Русия сари як масъалае меомаданд, ниҳоят хуб мешуд, чунки зиёд оилаҳо парешонанд. баъзеаш зану фарзандаш дар Русия, зан патент дора, кор ва фаъолият дора, шавҳараш дар Тоҷикистон мондааст, омада наметавонад, ё ки баръакс шавҳар дар Русия ҳамроҳи фарзандон мондааст, аммо зан омада наметавонад. оилаҳо парешонанд ва зиёд шаҳрвандони Тоҷикистон бо сабабҳои оилавӣ рафтанд, ҷойҳои корӣ доштанд, аммо бо сабаби пандемия омада наметавонанд, чунки асос надоранд. ҳамагон медонем ки нафароне ки асос доранд, основани доранд, ба Русия омада истоданд. нафароне ки асос надоранд мондаанд. ғайри ин бисёрашон дар даст қарорҳои суд доранд дар ҳамин Русия, яъне ки регистратсияи қалбакӣ карданд. на ҳама ҳозир дар хонаҳои худ шаҳрвандони хориҷиро дар қайд мемонанд, яъне регистратсия мекунанд. шаҳрвандони мо махсалан муҳоҷирони мо ба воситаи баъзе миёнаравҳо регистратсия мекунанд, регистратсияҳои қалбакӣ мекунанд ва баъд вақте ки боздошт шуданд ва маълум мешавад ва дар асоси суд онҳо хориҷ мешаванд аз Русия. қарорҳои зиёд дар даст доранд, аммо ин қарорҳо низ тамдид шуданд то моҳи июни 2021 сол, аммо онҳо метарсанд ки бепатент кор ва фаъолият кунанд, чунки боз метавонад ки онҳоро депортатсияи 5-сола ва 10-сола кунанд. ва ҳаминро гуфтаниам ки ҳамин муҳоҷирони мо аз 1 миллион мумкин зиёдтар ҳастанд ва худо накунад ки агар моҳи июн агар ягон пешравӣ нашавад, муҳоҷирон агар аз Русия ба воситаи қарори суд яъне ки хориҷ шаванд,
یعنی سرچشمه درآمد هر یک اویله تاجیکستان از مهاجران وابسته است. همگان میدونیم در تاجیکستان جای کاری نیست. اگر اینقدر مهاجر به تاجیکستان رود، احوال اویله ها چی میشود؟ احوال زندگی در تاجیکستان چی میشود؟ همگان میدونیم که عین حال این مهاجرت در همه دولت ها است، اما باید که روسیه دولتی بزرگ است و این مسئله رو باید دید که یعنی مهاجران در همین روسیه بودگی اقلا به آنها امکانیت داده شود که آنها کار و زندگی کنند، اقلا از سر نو حجت گذاری کنند و مهاجرانی که به وطن رفتن به آنها نیز امکانیت داده شود که یعنی آنها هم آمده در روسیه کار و فعالیت کنند برای پیشبردی اویله. غیر این پیشنهادهای زیاد بر رهبریت دولت روسیه شده ایستاده است، اویدی جایهای کاری و خوب میشد که سری وقتی با مساعدت شما و رهبران دولت ها سری وقت این مسئله رو میدیدید. ممکن که بعد جای کاری کم شود، چون که زیاد دولت های اسنگ عین حال همین مسئله رو همه طرفه دیده ایستادن. ممکن در اساس شرطنامه های بین دولتی یعنی شهروندان اونها در روسیه هستند یا که از وطن اونها می آیند، ممکن آنها تستر جایهای کاری را از خود کنند و جایهای کاری کمتر شود. هر روز یک تغییر و علاوه ها به قانون ها می شود، اما نسبت مهاجران عین حال یگان یعنی غیر همون فرمان 274 تا ماه ایون 2021 تمدید شد. دیگر یگان تغییرات علاوه های عمیق نیست که یعنی مهاجرانی که نیلیگال نه غیر قانونی زندگانی دارند باید چیکار کنند در روسیه. از شما احترامانه خواهش میکنم که این مراجعت من رو به اینوبت گیرید، با رهبران دخلدار سر یک مسئله بیایید و نسبت مهاجران یعنی که یک سبکی آورده شود تا که مهاجران سرسان و سرگردان نشوند و اویله های آنها را نیز همین مهاجران نگاه و بین و تأمین میکردن. اویله ها نیز در تاجیکستان محتاج یعنی تأمین مهاجران هستند. سلامت باشید، در امان خداوند باشید.